15 июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалираҳмон дар доираи сафари корӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон бо мақсади шиносоӣ бо корҳои бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ ва боздид аз ҷарони барқарорсозии хонаҳои истиқоматии шаҳрвандон ба шаҳри Кӯлоб ташриф оварданд. Сарвари давлат бо нишони эҳтирому қадришиносӣ ба гузаштагон нахуст оромгоҳи олим ва мутафаккири Машриқзамин Мир Саид Али Ҳамадониро зиёрат намуда бо қироати оятҳо аз Қуръони Маҷид баҳри суботу оромии Тоҷикистони соҳибистиқлол, осудагии мардуми кишвар ва пешрафту шукуфоии ватан дуову фотиҳаи нек карданд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалираҳмон дар шаҳри Кӯлоб аз мавзеъҳои бар асари сел зарардида боздид намуданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалираҳмон аз роҳи автомобилгарди зарардидаи назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 53 боздид ба амал оварда бо корҳои бартарафсозии офати табиӣ дар канали Деванасой шинос шуданд. иттилоъ дода шуд ки оби каналҳои Шураксой бо дарозии 6251 метр, Деванасой бо дарозии 6700 метр ва Тебалай бо дарозии 18700 метр аз ҳудуди ноҳияҳои Шамсиддиншоҳин, Муъминобод ва қисми болоии шаҳри Кӯлоб ҷорӣ гардида ба пуррагӣ аз дохили маҳаллаҳои аҳлунишини шаҳр мегузарад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалираҳмон дар шаҳри Кӯлоб аз мавзеъҳои бар асари сел зарардида боздид намуданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалираҳмон аз роҳи автомобилгарди зарардидаи назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 53 боздид ба амал оварда бо корҳои бартарафсозии офати табиӣ дар канали Деванасой шинос шуданд. иттилоъ дода шуд ки оби каналҳои Шураксой бо дарозии 6251 метр, Деванасой бо дарозии 6700 метр ва Тебалай бо дарозии 18700 метр аз ҳудуди ноҳияҳои Шамсиддиншоҳин, Муъминобод ва қисми болоии шаҳри Кӯлоб ҷорӣ гардида ба пуррагӣ аз дохили маҳаллаҳои аҳлунишини шаҳр мегузарад. оби каналҳои зикргардида ба дарёчаи Кӯлоб ворид шуда дар ноҳияи восеъ бо дарёи Ёхсу якҷа мешавад. манбаи асосии оби каналҳои зикршуда барф ва боронҳои мавсимии пуршиддати баҳорон мебошад. соли равон тавассути соҳи Тебалай ва Шураксои шаҳри Кӯлоб дар натиҷаи боридани боришоти сахт сели баланд омада то хубрӯи гузари дар минтақаи ҳозирсодаи Хмонро пурра валангор намуда тибқи дастури сипоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мутахассисони вазорати нақлиёт дар муддатҳои кӯтоҳтарин корҳои тадқиқоти гузаронда роҳияро пешниҳод намуданд ки роҳияи мавҷуда дарозии қубури обгузар дарозии 100 метр тавассути соҳи Шураксой ва тавассути соҳи Деванасой қубури обгузари дарозии 48 метрро татбиқ намуданд. ёдовар мешавем ки 11 майи соли равон бинобар боридани зиёди борону жола сел ба вуҷуд омад ва дар натиҷаи офати табиӣ дар кӯча, маҳалла ва деҳоти шаҳр ҳамагӣ ба 145 хона, аз ин шумора 43 хона пурра, 102 хона қисман ва 606 иншооти ёррасон хисороти ҷиддӣ расид. инчунин 10 адад пул, 4 адад муассисаи таълимӣ ва томактабӣ, 6 километр роҳҳои автомобилгарди кӯчаву маҳаллаҳо, хатҳои интиқоли барқ, 7 зеристгоҳи барқӣ, зиёда аз 13 километр хатҳои обёрии каналҳо, 5 агрегати барқӣ, 128 садияк замини кишти зироат, 128 сар ҳайвони калону майдаи шохдор зарар дид. маблағи умумии хисороти расида 45.5 миллион сомониро ташкил медиҳад. то ба имрӯз бо ҷалби техникаҳои зарурӣ дар маҳаллаҳои хати роҳ, Даминзода ва маҳаллаи Нонбои Поён ки аз офатҳои табиӣ бештар зарар дида буд, корҳои барқарорсозӣ, тоза кардани селобаҳо ва дар умум ба миқдори 5000 метри мукааб гилу селобаҳо бароварда шуд. бари бартараф ва барқарор намудани ҳолатҳои фавқулода бо кӯмаку дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Кӯлоб корҳои бартарафсозӣ рафта истодааст. маҳз кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷалби тамоми техника ва механизмҳои худ имрӯз тоза намудани соҳаи Шураксой, Деванасой ва Тебалайсойро оғоз намуда, айни замон дар манзили истиқоматии шаҳрвандон лои лоиқа тоза намуда роҳҳо ва дигар иншоотҳои росон барқарор намуда истодаанд. дар маҳаллаи Фирдавсӣ як адад қубур бо дарозии 14 метр барқарор шуда дар 182 километраи роҳи Душанбе Кӯлоб корҳои сохтмонӣ
идома дорад. айни ҳол дар маҳалли якҷояшавии каналҳои деванасой ва шураксой бо дарозии 1350 метр корҳои заминӣ, оҳану бетонӣ ва барқарорсозии иншооти пасткунандаи суръати об ҷараён дорад. дар ҳамин ҷо президенти мамлакат муҳтарам эмомалираҳмон оид ба рафти корҳои сохтмонӣ ба коргарон дастуру ҳидоятҳо доданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо ҷараёни корҳои барқарорсозии хонаҳои истиқоматии шаҳрвандон воқеъ дар маҳаллаи даминзодаи шаҳри Кӯлоб боздид ба амал оварданд. 15 июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо ҷараёни корҳои барқарорсозии хонаҳои истиқоматии шаҳрвандон воқеъ дар маҳаллаи даминзодаи шаҳри Кӯлоб боздид ба амал оварданд. ин пешвои миллат овард сулҳу ваҳдат эмомалӣ раҳмон тоҷи сомон дар сарат ҳар ҷо бошӣ ҳамеша худо бошад роҳбарат. мо кӯдакони доно миннатдорем аз шумо чунки барои моён бикушоед дабистон. мо хонда оқил шавем якҷову якдил шавем. фардои тоҷикистон дар дасти мо кӯдакон. ای عزیز و پیروانان مرحبا توجیکان را افتخار و تاج سر ای چراغی رفشن و شام و سحر اختری بالو دروی انجمن سلام маорди зикр аст ки дар натиҷаи боришоти зиёд ва омадани сел рӯзи 11 майи соли ҷорӣ дар шаҳри Кӯлоб 3 нафар шаҳрвандон ба ҳалокат расида, 43 хона пурра ва 102 хона қисман, 606 иншооти ёррасон, 4 мактаб ва муассисаҳои томактабӣ, 6 километр роҳ, 10 пул, қариб 25 километр хатҳои интиқоли барқ, 65 пояи оҳану бетонӣ, 7 трансформатор, 13 километр иншооти соилмустаҳкамкунӣ, 500 метр қубурҳои обгузар ва дигар иншооту таҷҳизоти инфраструктури истеҳсоливу иҷтимоӣ ва коммуналӣ зарар дид. тибқи дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бунёди хонаҳои истиқоматии шаҳрвандон аз ҷониби ташкилоту муассисаҳои ҷумҳуриявӣ, вилоятӣ ва шаҳрӣ идома дошта, то ба имрӯз 7 хона сохта мавриди истифода қарор дода шудааст. рӯзи 11 май соати 2 боришоти сел омада офати табиӣ ба мо зарари иқтисодӣ расонд. дар ин ҳолат мо фикри хона накарда аллакай аз тарафи президенти муҳтарам ба мо кӯмаки аввалин дараҷа расонда шуд ки дар 31 рӯз хона ба тамоми ашёи хона таъмин карда шуд. хонаҳои замонавӣ карда. ҳазор раҳмат ба президенти муҳтарам ки ба мо чунин ғамхории дилсӯзонаро кард. дар ҳамин ҷо пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба сардорони ду оилаи зарардида Назаров Исмоил ва Азизова Малика калиди хонаҳои истиқоматии навбунёдро ки аз тарафи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон бо сатҳу сифати баланд ва тамоми шароити зарурӣ сохта шудааст, тӯҳфа намуданд. бинои истиқоматӣ дар майдони 104 метри мураббаъ ҷойгир буда аз 3 ҳуҷраи истиқоматӣ, ошхона, ҳаммом ва пешдолон иборат мебошад. сокинон аз кӯмакҳои пайваста ва ғамхориҳои президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон изҳори қаноатмандӣ намуданд. дар ми воқеаи моҳи май руфтод хонаи ман ҳамаш гашт. мо ба дистгирии ҷаноби олӣ пешвои миллат эмомалӣ раҳмон ки ҳами хонаҳои моро, хонаҳои сокинони маҳаллаи моро дар муддати кӯтоҳ сохта ба мо тӯҳфа намуд. мо аз ҷаноби олӣ миннатдорем. ман ба аҳли хонаводаам миннатдории худро ба ҷаноби олӣ баён мекунам. дасти шафқати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ моро ба зиндагӣ боздилгар мекунад. беҳтарин ва муҳимтарин пойгарии мардум дар чунин ҳолатҳо умед ҳаст ки онро муҳаббати падаронаи шумо доимо ба мо арзонӣ медорад. президенти мамлакат таъкид доштанд ки оилаҳои зарардида дар кӯтоҳтарин муҳлат бо тамоми шароиту имкониятҳои зист таъмин мегарданд. корҳои бартарафсозии оқибати офати табиӣ ва корҳои сохтмонии дигар хонаҳои истиқоматии шаҳрвандони аз офати табиӣ хароб гардида идома дорад.
дар асоси дастури супоришҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалирахмон то ба имрӯз ба 1725 хоҷагии зарардида кӯмаки яквақтаинаи маводи хӯрока аз қабили орд, равған, шакар, биринҷ, пиёз, картошка ва дигар маводи рӯзгор расонида шуда барои барқарорсозии хонаҳои зарардидаашон ҳамчунин дигар намуди масъулаи сохтмонӣ ба монанди семент, арматура ва тахта дастрас карда шудааст. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо намояндагони оилаҳои зарардидаи шаҳри Кӯлоб мулоқот карданд. 15 июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо намояндагони оилаҳои зарардидаи шаҳри Кӯлоб мулоқот карданд. ҳадафи асосии сафар ба шаҳри Кӯлоб боздид аз ҷараёни корҳои барқарорсозии иншооту манзилҳои бар асари офатҳои табиӣ моҳи майи соли ҷорӣ зарардида ва шиносоӣ бо вазъи корҳои ободониву бунёдкорӣ ба муносибати 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. таъкид гардид ки табиати имсола мардум ва кишвари моро ба офатҳои зиёд рӯбарӯ сохт ки ҳамаи онҳо боиси хисороти зиёди молӣ ва мутаассифона талафоти ҷонӣ низ гардиданд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иброз доштанд ки дар натиҷаи боришоти зиёд ва омадани сел рӯзи 11 майи соли ҷорӣ дар шаҳри Кӯлоб 3 нафар шаҳрвандон ба ҳалокат расида, 43 хона пурра ва 102 хона қисман, 606 иншооти ёрирасон, 4 мактаб ва муассисаҳои томактабӣ, 6 километр роҳ, 10 пул, қариб 25 километр хатҳои интиқоли барқ, 65 пояи оҳану бетонӣ, 7 трансформатор, 13,5 километр иншооти соилмустаҳкамкунӣ, 500 метр қубурҳои обгузар ва дигар иншооту таҷҳизоти инфрасохтори истеҳсоливу иҷтимоӣ ва коммуналӣ зарар дид. инчунин дар хоҷагиҳои ҳудуди шаҳр ҳазорҳо сар чорво талаф ёфта, қариб 136 гектар майдони кишти зироатҳои кишоварзӣ аз ҷумла пахта, ғалладона, сабзавот ва картошка хароб гардид. маблағи умумии зарари офати табиӣ 46 миллион сомониро ташкил кард. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъкид намуданд ки аз рӯзҳои аввали рух додани ин ҳодиса ҳукумати мамлакат аҳолии зарардидаи шаҳри Кӯлобро бо ёриву ғамхорӣ фаро гирифта, доир ба рафъи оқибатҳои он андешидани чораҳои заруриро оғоз кард. аз ҷумла ба ҳамаи оилаҳои осебдида 1725 хоҷагӣ ба таври фаврӣ кӯмакҳои моддӣ аз қабили маводи хӯрокворӣ, ҷиҳози хона, сару либос, масолиҳи сохтмон ва сӯзишворӣ дастрас карда шуд. сохтмони 43 хонаи истиқоматии бар асари офати табиӣ пурра зарардидаи шаҳрвандон аз ҷониби мақомоти марказӣ ва маҳаллии ҳокимияти давлатӣ инчунин бо саҳми ташкилоту муассисаҳо оғоз гардид ки то 20 августи соли ҷорӣ ба анҷом расонида шуда бо ашёву лавозимоти зарурии рӯзгор таъмин гардида ба аҳолии осебдида супорида мешавад. имрӯз 8 хонаи навбунёд ба оилаҳои зарардида супорида шуд. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон вобаста ба вазъи имрӯза ба вазорату идораҳо, роҳбарони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва шаҳри Кӯлоб супориш доданд ки хонаҳои навро барои оилаҳои пурра зарардида дар муҳлати муқаррар гардида ва бо сифати баланд ба истифода супорида, минбаъд корҳоро дар самти пешгирӣ кардани оқибатҳои офатҳои табиӣ аз ҷумла омода намудани инфрасохтори дахлдор, сари вақт огоҳ кардани аҳолӣ ва дигар чорабиниҳои заруриро ба таври васеъ ба роҳ монанд. ҳукумати мамлакат бо дар назардошти саҳми бисёр арзишманди сокинони шаҳри Кӯлоб дар рушди кишвар, ҳифзи сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва махсусан барқарорсозии ҳокимияти канисонӣ ба ҳалли мушкилоту масъалаҳои иҷтимоии онҳо ҳамеша эътибори аввалин дараҷа медиҳад. боиси қаноатмандист ки мардуми шарифи шаҳри Кӯлоб дар баробари корҳои барқарорсозии иншооти бар асари офати табиӣ зарардида дар қатори тамоми сокинони мамлакат ба хотири сазовор ҷашн гирифтани 30-солагии истиқлоли давлатӣ корҳои ободонии бунёдкориро вусъат бахшида истоданд. то ба имрӯз даҳҳо иншооти иҷтимоии иқтисодӣ ки натиҷаи заҳмати сокинони ватандӯсти ин шаҳри бостонӣ мебошанд ба истифода супорида шуд. ба ҳолати 1 июни соли ҷорӣ аз 873 иншооту биноҳои ба ифтихори ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ пешбинӣ гардида 800 иншоот сохта ба истифода супорида шудааст ки 92%
нақшаро ташкил медиҳад. бовар дорам ки дар муҳлати то ҷашн боқӣ монда роҳбарону масъулон, ташкилоту муассисаҳо, соҳибкорон ва ҳар як сокини шаҳр корҳои бунёдкорию ободониро вусъат бахшида ҳамаи иншооти ба нақша гирифта шударо бо сифати баланд ба истифода месупоранд. ҳукумати мамлакат ба масъалаи пешрафту ободии шаҳри Кӯлоб ва беҳтар намудани шароити зиндагии сокинони он ҳамеша эътибори хоса зоҳир карда дар замони соҳибистиқлолӣ барои таъмин кардани рушди иҷтимоиву иқтисодии он аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳо беш аз 3.5 миллиард сомонӣ равона намудааст. با مقصد رشد میانبردی ساحه‌های اقتصادی و اجتماعی شهر کولوب و بهتر گردانیدن سطح زندگی مردم آن، حکومت مملکت برنامه رشد اجتماعی و اقتصادی شهر کولوب را برای سالهای 2020-2025 قبول نموده است که در دایره آن عملی سازی 221 لایحه به مبلغ قریب 7 میلیارد سومانی پیش بینی و تطبیق شده است. در این رابطه رهبران مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر کولوب وظیفه‌دار گردیدند که جهت سری وقت و با صفت عملی کردن برنامه و برطرف نمودن مشکل‌های جای داشته همکاری را با وزارت و اداره‌ها، صاحبکاران و شخصان سخاوت‌پیشه گسترش بخشیده اجرای هدف و وظیفه‌های در برنامه پیش بینی شده را در مهلت‌های معین گردیده تأمین نمایند. رهبران شهر خواجگی‌های کشاورزی و مسئولان ساحه از پرزیدنت مملکت سپارش گرفتند که یکجا با وزارت کشاورزی، اگنتی بهداشت زمین و آبیاری و اکادمی علم‌های کشاورزی با در نظر داشت وضع امروزه جامعه جهانی در سمت ثمراناک استفاده بردن هر یک وجب زمین، خصوصا زمین‌های پرزیدنتی و نزد حولگی و گرفتن دوسه حاصل، بلند برداشتن حاصلناکی زراعت‌ها و محصولناکی چوروا و در مجموع زیاد نمودن حجم استحصال محصولات کشاورزی و ذخیره نمودن و باز هم بهتر تامین کردن طلبات بازار استعمالی تدبیرهای علاوه‌ای اندیشند. سرور دولت محترم امامعلی رحمان با اعتماد کامل ابراز داشتند که در این روند مردم سربلند و دلیر و غیور شهر باستانی کولوب مثل هر وقته سهم وطندوستانه خود را می‌گذارند. در ملاقات امروزه عاید بر رفت کارهای برطرف‌سازی عاقبت‌های آفت طبیعی، بنیاد منزل‌های استقامتی ساکنان از آفت ضرر دیده، تامین مواد آذوقه و مسائل ساختمانی، رئیس ولایت ختلان قربان حکیمزاده، رئیس شهر کولوب عبدالقادر ولیزاده، دیرکتور اگنتی ذخیره‌های مادی دولتی نور محمد احمدزاده و رئیس کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گرجدنی رستم لزرزاده حساب دادند. سپارش‌های دیگر به رهبرت ولایت ختلان و شهر کولوب عاید به بنیاد و تجدید راه‌ها، چراغان‌کنی خیابان‌ها، کارهای آبادانی و سازندگی و وسعت کارهای کشاورزی داده شد. در آخر ملاقات بعد سخنرانی پرزیدنت مملکت یک گروه ساکنان شکرگزار شهر کولوب برآمد کرده با پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان برای همه توجه و غمخواری‌ها و تلاش‌ها و تشبس‌های سازنده بهر بهداشت شرایط زیست مردم اظهار سپاس نمودند. آنها سرور دولت را باور کناندند که من بعد نیز در رشد پیشرفت و آبادی و شکوفایی سرزمین اجدادی با جانبداری از سیاست سازنده حکومت مملکت سعی و تلاش خواهند کرد.